ассалому алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, чун ҳамешагӣ ма дар бораи муаллимаи англисӣ ва русӣ барои шумо тавсия медиҳам. бениҳоят муаллимаи хубай барои фарзандо як ҷаҳонбинишон васеъ мешавад. тамоми ҷаҳон да ҳозир забони англисӣ дар кора. кадоме ки бо мехост ки забони русӣ мегуфтанд муаллима ёбед, инами ҳар душа ҳами муаллима дарс медиҳад. муаллимаи бо таҷриба ҳай дипломи российский дорад, бо курсҳо хондагианд дар Турсия. таҷрибаи коришон бениҳоят васеъ. барои шумо мехоҳам ки тавсия диҳам. шуморам фарзандотона тиен ма додагим ки духтарак миёд гирифтаги англисира озодона гап мезана. дӯстони азиз, беҳуда аз ҳами телефонбозӣ ва аз бисёр корое ки машғул мешаванд ҳами забон омӯзан и хубтаре дар хона нишаста через ватсап метонанд ки дарс гузаранд, через макса метонанд, через онлайни ҳами ин мода метонанд, телеграм да группа доранд, ки ҷои шумо да мувофиқ бошад, ки ҷои шумо да маъқул бошад, дар ҳамунҷа мегзаранд. кӯдакҳои аз синфи 1 то синфи 7 офлайн ҳам дарс метиҳад. барои донишҷӯёне ки дохилшавӣ барои инияз донишгоҳи забономӯзӣ кадоме ки мехоҳад пешакӣ тайёр шавад, номерода муроҷиат кунед, курсоша бигирен, бихонен, ёд гирен. дар як ҳафта 3 маротибаи онлайн ҳам доранд, офлайн ҳам. духтарои ҷама отава тайёр дорам, заварной крем. И қариб тайёр шуда. Бибинем каришқи сахт шудеста. Ҳатман нам қариб бего ғавз да крем ки начаспонед. Беги тунед боша, агар ё накобенаш вай мешавад. Мечаспа. Рецептша намехоҳи экран да менависем. 1 литр ширай, 5 қошуқ ордай, 3 қошуқ кукурузник крахмал, 1 дона тухм, 1 стакан шакар. На мекобем тайёр мешава, мемоне хунук мешава. Руша мепӯшонед ҳатман то хунук шуданша ки қоқ нашава руш. вақте кофтан мегирем, бисёре меган намешавад, мо мечаспад, дегои тунуда накунем, дегои ғавз да кунем, ба тез букобенша. рецептша нависта рӯи экран да мемонам. осона ҳама чиша дохтен, ҳамаша мековен, аралаш мекунем, баъд тори плитаи ё газ да монда кофтан мегирем. ина духтаро вақте мепазаинам хали мешава. ҳама вақт кофта нестен. агар наковенша баъд дирнакош куллача мешава. дер буковен, баъд тагиш месӯза, рангш дигар мешава, хали коричневи зарча сухтагиё мехеза. ами заварной крем кун безеб мешава. нама тез кофтам, дегои нам пешина да кардам ки хушро намечаспона. дегои ҳозира агар вай боша, дегое ки антипригар мебоша, вай да мешава. каструл да накунем ки тунукай намешава. нама тайёр кардам. заварнои ман места хунук мешава. ман эси ба тесташа бо медовира пухтан мегирам, то ора мепазам, хунук меша, тайёр меша. ина духтаро барои шумо бо рецепти торти медовира мефаҳмонам. дар пиёла гирифтам ки шумо хушрӯтар фаҳмед. 175 мг оби набот ё асал, озима асал қати кардестам. оби набот қатиам хушрӯи бад мешад духтаро. иҷода 175 мг қариб 4 қошуқ асал мешава. бинен як пиёла камтарай, ним пиёла зиёдтарай, равғанам ним пиёла зиёдтарай, шакар қариб як пиёла ҳай. иҷода ҳам як пачка разрихлитил дар корай, 5 дона тухми калон ва як қошуқи калон камтар сода. хали як қошуқи пури бад набоша, як қошуқча зиёдтар сода мерава. тухма бо венчик аралаш мекунем, тайёр мемонем. баъд асала ё оби набота дар плита монда хеле сирхуш мекунем, ҳамроҳ кардагем. иҷоҳози ма содара ҳамроҳ кардам, баъд хеле реаксия дод, каф карда баланд шудан мегира. вақте ки кофтан мегирем, хеле сирхча мешава. баъд ҳамроҳ мекунем равғану шакаро. аввал равғанро камтар ҳамроҳ кунем, ба шакара ҳамроҳ карда мекобенша. вай худаш реаксия метиҳад духтаро. нем ҷоҳози ма шакара пешак ки дохтум, меша ки равғана пештар дозена, баъд кобен фарқ надораву, ака бо равған камтар хунуктараш мекуна. баъд шакара меандозен, мешава чӣ варианти ҳам боша, вак варианти гуфтаги ма бо хубтарай. дар иҷа ҳамроҳ мекунен тухма. вақте ки май болои плита гирифтам, гармогарм баъд ҳамроҳ кардам. меша ки дар болои газ ки боша, газа мекушен, баъд ҳамроҳ мекунен ё плитара мекушен, барое ки тухм пухтанаш мумкинай. тез мекобенша ки ма аллакай ба венчик якҷоя карда будам, баъд ҳамроҳ кардам, шутоби напаза тухм. намха тез ки кофтен якҷоя кардем, хуш шурӯъ як хела меша.
ордро ҳамроҳ мекунем. Орда ба чашм нигоҳ кунен, бинен ки нами чӣ хел ғавсию сахтиёзи ма охирда нишон метим анамуқа боша. Ай ранги сметанаи ғавсак боша. хеле тиныки бадам набоша, сахти бадам набоша хамир. Агар сахт боша, вақте шумо мепазен мегирен, ами кремам ки карден иққам яхки намебия, коржош мулоим намеша. Систарак боша, коржош бо беҳад мулоим мешава. ма вақте мепазам мегирам, аввал мулоимай, ба камтар корж сахтарак меша, як санг борине камтар хеле қоқтар мешава. баъде ки крем кардам, бо ҳами хел питаться мекунам, воздушни меша, дарунуш воздушни хушрӯ мебия. Инҷода баъде ки кофтам камтар хунуктар шуд, бар аз зархилитила якҷоя кардам, бо ҳами хел мекобумша. ба ҳами қошуқай венчи кобен нахстарш ки я хел одамо ба кафгир хеле мекобам ва мечаспа ҳам мемона ихе осонтарай. аввал камтар ба венчи кобен ки ордуш ҳал шава, ба қошуқ туғриш мекунен. ина меқашава сахтиш. дар ҳарорати 180 ма пухтам. тез мепаза, ҳами 3 минута мепаза. дӯстони азиз, бисёр намонеша ки коржо месӯза. тез ҳами тини кардам. ман дитам хали тефлонови бумага дорам, анам хе орд када иша тунук мекунам, бо орд када дигариша, ба охирда худаш аллакай сахтар шудан мегира. чанд қабате ки мисол тонистен мекунен, 5 қабатай 6 қабатай ки вобаста аз диаметри ки калони майда кардани хитонай. агар 4 кунҷа кунем 5 қабат мешава. баъд дӯстони азиз, ма маскара бироварда дар ҳарорати хона монда мулоим шуда буд. сугӯшониам бояд дар ҳарорати хона боша, ҳардуш гарм бояд боша дар ҳарорати хона. баъд анам хеле якҷоя ки кардем, ба як қошуқ аз заварнои креми тайёр кардаги моназами отала ҳамроҳ мекунем. баъд ҳами креми мо заварной ном дора, заварной мешава. беҳад креми нағз мебия, ба маза мебия. пеш вақт ҳами крему қати медовӣ мекардем, мара то ҳолиам ҳами мефора. вақте ма қаймоқ қати мекунам, ваям ба маза мешавад духтаро, лекин бо ба ами заварной як мазаи дигаи медови пешина саёзӣ хеле ҳис мекунӣ. дар инҷа ма коржора пухтам. диаметри 28 сантиметрай торт калони хушрӯвай дӯстони азиз, дар 5 дона тухми калон буд. бинен диаметриш ку 28 хеле торти калон мешава. ма бо айлавош буридим зиёдиёша, гирифтам ба кальцо кардам. кальцо яму торт пухтана қати 28 тоғри кардам, буридам. хеле бо айлавош зиёди кардаги буридагиём. крошкоша ба блендер майда кардам. ҳами хел ровни хушрӯй мешава ки ба болошта ҳами хел мепошем. ҳамаша ровна мекунем, хушрӯ мешава. хоҳен ягончи болошта бо бимонен. ма ҳеҷ ям одди кардам барои чойхӯраки кӯдако. беҳад хушрӯ, размериш калон 28 сантиметр. ина дӯстони азиз, боз барои шумо рецептша мондам. лайка фаромӯш накунед, лайка бимонен ки хел ма бо бекор шудагиёмда шумо да ягон наворои нағз карда рецепту партом мемонам. шаба шав тайёр кардам, мондам саҳар буридамаш. дар холодильник намондам, дар анами кухня хушрӯ кардам. хе болош ягончи хати пушонен. ма як чизи калон қати болоша пушондам. ҳам хел питаться кадай ира бинен чӣ хел корча, ҳам хел медароя мерава, ай мулоим меша. беҳад мулоимаки хушрӯ мешава. ҳамин рецепт аҷоиб рецепти нағзай, ма ҳама вақт ба ҳамин мекунам. шумо да мемонам, агар хоҳем ки сирхи бад нашава медовитон, метонен ки насӯзоненша. асала насӯзондас, ҳамин гармш кунен, ҳамаи чизоша ҳамроҳ кунен дарунашда. инам хел мешава. кофе, чой гарма қати ина нӯшиҷон мекунед. сер креми ба маза омадаги. ами 1 литр шир, як торта басай анами размерда. хелаша духтаро, шӯхи ба шӯхи видео накардам, ҳама хел монда каналда. дига вақтам намешава. қати ҳами кори хона, кӯдаки майда қати беҳад қин шудаем. аввал тез видео мекардам, ҳозир кӯдак қати намеша карда. ғам метия, гиря мекуна, ховуш мекунам, ба дар ховуш як кори хона мекунӣ ки аллакай мебинӣ бекаҳ шудаем. ҳеҷ успед намекунам.
раҳмат барои пурсидаантон дахтаро, барои дастгириҳо, барои суханҳои хубтон, раҳмати калон ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. ёд мекунам, менависам. Бисёр подписчико ҳамчун наздик, хештабори наздик боришдагиян. раҳмат ба ҳаматон. Кадоме ки телеграмам намедона, дар телеграмам ҳама вақт ягон чӣ сурат парафта тез меистам, лекин дар ютуб камтар корум сист шудаге. Телеграмда ҳастам дахтаро, силкаша мемонам, касе нестай дароен подписатсия кунен. Иҷа ар десертои Париша тортай дахтаро, беҳад пухтупазои наз дора Париша торт. ҳаматон мешиносен, канал дора ютубда. 15 апрел курси навбатиш сар мешава, офлайн дар хонаш мегзарона. Боз дар ҳами интернетам телеграмам курс дора, онлайн дора. дӯстони азиз, тамоми бента, тортик, тортои калон, пирожни, ар десерто, салат, тарзи мевагиёра оро додан, ҳама намуди чизода курс дора. ина номерошам мемонам, кадомида дар кора муроҷиатш кунен. дахтаро, инайра бинем, борои ман омадай. Хеле ҳак бор заказ карда будам, оли як қисмшай омадай. инами кӯдакода майда чӯйда, фақат барои кӯдако заказ кардагиям. дар иҷа заказ кардам ба чамда соат, ама соатҳое ки хидмонда 200 сомон мефурӯшанд, брендови соатҳой ай ҳамо кардамша. арзон аз хито якум даст хидм заказ мекунам. боз иҷада ҳастай бисёр чиза, инаи барои телефони дахтари майдаки. баъд уҷада бо спрей буд барои дахтари калони май спрей, инаи браслети дахтараки калони май, ҳамаша барои кӯдакоай. барои нинича кадагиём инеҷа хали пинеткичаи туру дорам, хе хушрӯакай ай кардам ниничамда. формача ва ҳар чизакои ҳами ки чизи маъқул мешава мекунам. дига қати кӯдак бозор рафта намеша, хидм қа намерафтам бозор бо якбора хушим наметия. ҳамаи чиз ман хитои заказ мекунам. иҷода як гала футболка кардем, 5-6 та футболка ҳай барои бачам футболка гирифтем. футболкои намхали пахтагера бинед чӣ хушрӯа меёра. ман арзон мегирам. шумо ҳам метонен, агар кадоме ки ҳаваси курс хондан надошта боша, кадоме ки мехоҳад ки курсе ки бо ҳама нозукиҳош ёд гира, номерома дар рӯи экран мемонам, муроҷиат кунед, ёдтон метиҳам дахтаро. натарсен, ягон ҷои тарсаш нестай. ама пеш хидмам наметонистам, 2 сол пеш ман ҳамира ёд гирифтам. аввал метарсидам, ва чӣ хеле хитои бор заказ мекунам, чӣ хеле меомада боша гуфта. ҳар як кас тарс дора, яке ҳамун тарс ай дилам биромад. ҳамаи корда бояд одам пешравӣ кунад. вақте ки тарсида ҳамаи чӣ мемонӣ, нотарсида ҳамаи кора бояд ай удаш бироем. ина футболкора бинед чӣ хел пахтагии хушрӯи, бақуввати хушрӯ, надписош ҳатто бақувватай. иҷара бо ина вай кардам, обув кардам, шлёпка ҳай. ин барои духтари калони май берам пӯша кадак. ҳамо ҳермесои ҳаст ку ҳамура хаяк оригинали копия люкс шайда ё оригиналош нестанд, лекин ҳам хе бақуввати хушрӯ аҷоиб маъқулам шуд. баъд дахтаро кадомда мехоҳад ки бо нозукиҳош ёд гира курса, дар номерои ман муроҷиат кунед. ватсап, телеграм дорум, имо дорум, ҳамаш як номер қатия. ёдтон метиҳам, ёд мегирен, самостоятельно худтон бор заказ мекунен. курси ман арзонай, курси ман қимат нестай. ман ҳатто ҳозир дар ҳамин ҷа мегум ки курси ман чанд сомонай, барои ки яхело просто барои нарх мепурсанд, курстон чанд сомай. инамҷа мегум ки 100 сомонай дахтаро, курси ман 100 сомонай. пеш ҳами курсои мо $100 буданд, 500 сомонай то ҳозир ҳастад. лекин ман дар 100 сомон тамоми нозукиёша ёдод метиҳам. и хеле уверена дига худат бор заказ мекунӣ, нотарсида. ягон саволу беҷавоб намемона. ина сумочка заказ кардам. баъд иҷада барои намо соата майдакунӣ, калонкунакаш, пижамача барои ниничама кардам. ҳам хеле материалш мулоима ки хушрӯвай. бо дар иҷа то ламинати телефона кардем. дига ламинат часпонӣ намеравам. ламинати телефон ба дахтарма кардам. не хали повязка кардем. ба дахтараки майдаак ма ниничама ина исра номаш қатӣ вай кардам. браслети ки сталиной заказ кардам ки рангш намера, ранги позолочниай меиста ҳамхе зардак. ина чихол барои телефон. ина ма фақат чихолама заказ мекунам.
лаки прозрачни кӯдако кардан барои бижутерия бисёр заказ мекунанд. ин бижутериё шонда мекунанд. Лекин сталиное ида дар корам неста ягон чи кардан. Ин намерава. Намхе места 2 сол 3 сол да об мезани гарантияш хати места ҳичи намешава. Бо дариҷа бисёр нами футболкаву чизо буд юбкаи дароз духтарам кард. Качествои юбкаш хушрӯ ҳамхе нишон додам ки як лаҳза неки беҳад хушрӯ футболкаи заказ кардагимонам ҳамаш хушрӯ ҳамаи чизои заказ кардагӣ маъқулам шуд. ина духтарои нами кайласкарам ай хитой заказ кардагиам распаковкаш дигар накарда будам барои ки вақт кор доштум кайласкара оварда будан сабиратиш кардем фаромӯш кардам ки распаковка кунам. ина мира аз хитой заказ кардам қариб 9 кило айда қати коробка ва чизош ам 12 кило буромад. Кайласкаи калони бақувват ира бинен чӣ хел бақувватай оҳануш ганда бақувват хушрӯй балонушам бақуввати хеле вая оҳан дора зашита дора ки дар чиқри пастӣ хеле намеларзона хушрӯ мягка мерава инаҷаш ҳатто дора зашита мекунем пружино балонуш чанд намуд вай мешава ходуш ҳар хел мешава стоп мешава хеле беҳад кайласкаи нағза. ина мепурсам бисёриё ки чанд сум шудак 1000 сомо ғалтидагма зато кайлаское ки 1500 сомона кайласка бурям ганда ба қуввати бадай. ина фирмаи бобдог бренди хитой ина тагишта ҷои обмонак дора ҷашта пластмассакай об мемонӣ тур дора дам таш мондагим туракай ҳав клёнкара отдельно заказ кардам дар даромуш ҷадаст беҳад кайласкаи нағз. ҳавои тоза дақати кӯдак берун буромада штева миҷада ҳама сабз шудагӣ озе бегаштеста ҳавои гармаки баҳорӣ кардагия ки аҷоибот ҳавои хушрӯ чанд рӯз боронӣ буд. ина духтаро бисёриё мепурсиданд чанд қа видео набуд хай мутаассифона хати кӯдаки майда успед накардестам як видео монтажа як ҳафта шуд мекунам натонистестам дар бедориш умуман ягон кор карда наметавонам ҳамин ховш да як кори хонама мекунам мехеза ки дига бо наметавонам камтар калонак шава баақлтарак шава баъд мо бо видеома сар кунам тести шумо да видео карда мепартом. духтаро дастгирида фаромӯш накунед видеом да лайк бимонед кадоми курси китай мехоҳанд нависен курс да қабул мекунам ёд метим шуморо мумкин ҳамаи чизтона арзон заказ кунед качествени чизои бақуввати бо сифата барои худтон заказ кунед бо якта зиндагитонда проблемотон осон мешава арзон меғалта буҷети оилатонда фоида мебиёред. то наврҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.